тамошобинои пастаяни канали ма медонанд ки ма дар канал рубрикаи нав ҷойгир кардагим историяҳои криминали ва баъзеҳё меганд ки историяҳора калтак аз ҳамин хотир и история калта лекин ма мехоҳам буфаҳмонам ки историяҳо ино хабар нестанд яъне ки ма намегуам ки дар фалонҷо фалон одама ба қатл расондан ва ҳами хел коршид и хабар нест и историяҳои трилерниянд яне ки агар шумо тамошо кардаги бошед жанрои кинои трилернира яъне ки трейлер не трейлер порчаи филм не р инҳо жанрҳое ҳастанд ки т дар ягон минути видео ёки кино мисол агар бошад т наметони ки ҳайрон нашае фақат ҳайрон мешае фақат у дивлясия мекуни фақат намедони чи гапишдестае ва то охири кинор агар тамошо накуни т намефаҳме ки гап дар бораи чиа яне ки всегда та бояд кофтушур куни и историяҳое ки ма нақл мекунам аз кино хубиш дар чиае ки кино вумишления придумат кардагия а ино реальни историянд тарзи падачаимаамхел аста ки т ҳамчун детектив дуруни история қати раследоват карда мера би шарт мекнем ки историяки ман нақл мекна ози реальни коршидагие ва тда фақатаихели савол м чи чиба чхели хешбарочшд на угададекн лнгаадкафамгадарборчбен камтар пасог ҳамиқадар ба паварото танг тунда пешт воехрки конкретнаҳаронеи сад фоиза медоем ки дату маъқул мешава барои ҳами хотир то охира тамошо ка ва агар о гадат карда бутони дар ягон даққаи ҳами видео ки ҳодисаро фаҳмидаести ки чӣ мешавад далшиш дар комментария минучша бнавис ва бунависи ки фаҳмидем ки чи шид баъд паузара ҳуите бо тамошо кугадат кард ё не агар огадат накарда боши комментария пешнатадарак ченакоркишарекх шарт мекинем ки гудат намекни шарт карда бошем лайкамон подписасябоши зангулара фаромӯш накун ва видеора оғоз мекунем ҳамад ассалому алейкум хушомадем ба канали исем шарипов бо шумо астама муҳаммад шарипов ҳодиса рух мета дар як шаҳраки хурдакаки каловатикали ҳиндустон албатта иашам қайд кардан дар корае ки иҷара бояд деҳа бигем аз хотири оне ки дар бис манбаъҳои маълумоти иҷара ҳамчун деҳа муаррифӣ мекунанд ба он нигоҳ накарда ки дар ин минтақа 20 0 одам истиқомат мекунанд 5 январи соли 2021 як рӯзи хеле ҳам оддӣ буд барои истиқоматкунандаи ин минтақа марди 55сола бо номи сударшан пилай рӯз оғоз мешава бо рафтани храм барои ибодати пагоҳирӯзӣ баъдан вақте ки ба хона бармегарда дар кӯхни чой нӯшида мешина лекин ба и ҳолати оромӣ як кори хеле ҳам ғайриоддӣ халал мерасонад бо додуфихон ба тарафи хона равона мешавад дихтари ин мард зани бистсола бо номи ришма варма у ҷеғ мезанад ба назди худаш падарша ки номша шумо алакай медонед ва шавҳарша бо номи вишну варма вақте ки ин ду мард зана мебинанд дар дасти ӯ як кӯдаке буд ки ба назар мерасид нав таваллуд кардагиа ва на танҳо дар и кор даҳшатзада мешаванд ҳарди мард балки худи занам ба хотири оне ки кӯдаки дар дасти ӯ бда ҳатто нофш соз биридагӣ набуд маълум буд ки и якчанд дақиқа ё ин ки соат пеш ба дунё омадаги ба гуфти суханои хиди решма ӯ дар кӯча бо корҳои шахсии хидаш банд буд ки ногаҳон یک گیریه کودک میشنوه وقتی که به طرف صدا روانا میشوه یک کودک نو تولد کردگی میبینه که در درون برگ در زمین خوبه خیلی که شما میدونین در همه ده ها خیلی هم با سرعت پهن میشوه و در جمع همین خیل بود ادامو فقط همین تیمه را ابسور زد میکردن یگون کس نمیدونیست کی کی ای او آدمی کی چونین رفتاری دهشتناک کردگی نسبتی تفلی بگنو و جواب در این سوال یافتن он қадар осон набуд барои он хотире ки дар атроф ягон зан ҳомила набуд пеш аз и кор баъди си дақиқаи дарёфт кардани кӯдак ба ҷои ҳодиса наздик мешава ёрии таъҷилӣ кӯдаке гирифта ба беморхонаи деҳа мебаранд лекин дар унҷа духтурон мефаҳманд ки кӯмак карда наметонанд барое ки осебҳои тифл ҷиддитара ва ӯро ба беморхонаи шаҳрӣ мефиристанд ба тхируванд хапурам адари вақт бошад полисҳо бо сагҳои ҷустуҷӯӣ ба деҳа равона мешаванд барои таҳқиқ кардани ҷойи ҳодиса то ки ягон из биёванд ки баъдан у из ба во кӯмак бирасонад ки модари кӯдака дарёфт кунанд лекин мутаассифона ягон изи дарёфт карда наметонанд барои дарёфт кардани модари кӯдак ба во кӯмак бирасонад ба ғайр аз полисейскиё ҳамчунин ба деҳа равона мешаванд хеле ҳам миқдори зиёди хабарнигоро дар вақте ки пулисҳо ба ҷустуҷӯ ва рӯзноманигоро барои маълумот ҷамъ кардан банд биданд духтуро мубориза мебурданд барои наҷот додани ҷони тифл лекин мутаассифона шоми ҳамун рӯз кӯдак вафот мекунад гап дар сари он меравад ки кӯдаки нав таваллуд кардагӣ дар дуруни баргҳои қоқ якчанд муддат вақт мегузаронад ки ин кор сабаб мешавад ки пораҳои қоқи барг ба роҳҳои нафаси ӯ ворид мешавад ки дар натиҷа инфексия мегирад ки инфексия сабаб мешавад ки кори дили юда халал бирасонад ки ин кор бошад дар навбати худиш сабаб мешавад ки ӯ вафот кунад албатта ки хабари вафот кардани кӯдака дар деҳае ки дар уҷа ӯ дарёфт кардашудагӣ буд хелеҳам сахту душвор қабул мекунад ва ҳамчунин зане ки ӯра ёфтагӣ буд решма барои он хотире ки дар у вақт аллакай худиш модари дихтарчаи чорсола буд дар ҳаминҷо алакай шумо камеҳам угадат кардастен ки чӣ гапшидаста лекин як факт шумора наондаста яъне ки бисёриотон фикр кардаестен ки кӯдак кӯдаки ҳамин зан буд ки ӯра ёфт лекин бо фикр кардаестен ки охир ма дар аввал гуфтум ки дарина ҳеч кас ҳомила набуд бо и гап шумора бо фикрдостона парашон кардаст барои ҳамин тамошо куни видеора ма гуфтум к шумо чанд бор ҳайрон мешед ҷустуҷӯи модари кӯдак дар ин лаҳза мубаддал мегарда барои тафтиши куштор барои он хотире ки кудак мурд ба ҷои ҳодиса равона мешаванд хеле ҳам миқдори зиёди пулисҳо намояндаҳо аз ҳар гуна хадамотҳо ҳамчунин активистҳо рӯзноманигоро намояндаҳои бемористон ҳамара дапрос мекунанд ҳамара мепурсанд ҳама ҷора таҳқиқ мекунанд ва ҳатто одамоеро ки ба наздикӣ таваллуд шудагиянд рӯйхат мекунанд мепурсанашон ва ҳамчунин таваллудхонаҳоро тафтиш мекунанд тафтиш мекунанд записҳои камераҳои назоратира ва дигар корҳо барои дарёфт кардани модари кӯдакӣ вафоткардагӣ дар натиҷаи ҳамаи таҳқиқоташон уво метавонанд ки майда кунанд ҳаму круги тафтишотишонанд лекин ҳоло ҳам имкон надошт ки аниқ бифаҳмед ки модари кӯдак киа дар ҳамин лаҳза мақомот ба хулосае меояд ки одамое ки гумонбар ҳисобида мешаванд аз уво анализи днк бигиранд барои муқоиса кардан бо тифл баон нигоҳ накарда ки шумораи чунин одамо на он қадар зиёд буд натиҷаи ин анализ муддати хелеҳам дароз мекаша барои он хотире ки и кор худаш коре ҳасте ки муддати дароз мекаша муайян карданаш ва боз дар пеш коровавирус бид ва ҳамчунин иам сабаб мешавад ки барои аниқ кардани анализи днк вақти калон сарф шавад хушбахтона барои пулис дар ҳаму гурӯҳе ки ӯо гумонбар ҳисоб мекарданд дар дохили ҳаму гурӯҳ бид модари кӯдак لیکن برای انیق فهمیدن با وقت در کار بود و جواب این را میفهمند یعنی که جواب انالیزو را 5 ماه پس و جواب هم شما را و هم همه ادمای هم اطراف بودره با حیرت مییوره کی مادر کودک کی بود 22 ایمی یونی سال 2021 مادر کودک دستگیر میکنن او بود رشمہ وارما бале ҳамун зане ки кӯдака дарёфт кардаги буд дар инҷа маълум мешавад ки ин зан яъне ки қаҳрамонневу қотил шид х ҳараш баҳарқ тести днк нишон метад ки решма яъне ки ҳамин зан ва шавҳаро вишну падару модари кӯдаканд падару модари биологическии кудаканд дар инҷа ам шумо да савол пайдошутатаи чи хело барое ки медонед шумо ки чӣ хел агар ки зан ҳомила боша ҳич кас намедонист дар и бора ва ҳатто шавҳари ӯ бале шавҳари ӯ ҳатто намедонист ки занаш ҳомила ҳоло дар бораи оне ки агар хадшам ҳомила бошад и спектакле ки ӯ рол бозӣ кард барои чи дар кор бад яъне ки чандта чи ба чи башидан ҳозир давом дорад бале ин кор хеле ҳам фактҳои аҷоиб дорад дар оянда маамихелистория бо яктаи дига дорум баами монанд ки факти ҳомиладоштанша пинҳон екуна лекиниаз ҷиҳати физиологиам фаҳмонда мешава ки ҳастанд ҳаихел заное ки синабанамешава тарзи ҳомиладоштанашон лендара ӯ олат набуд дараякум чизеки баъзан имконият еадки аз дигаро пинҳон куна ҳомила доштанша и тарзи либосҳои ӯбуднхедондки дар ҳиндустон чигуна либосдеаафкадн بو شما نمیتونید فهمید که اخر شوش چه خفه او را نمبینند انک در جرجک در سر اون میروکه شوهر او تیز تیز با سفرهای کوری میرفت و با وقت های خیلی هم دراز مدت چندین ماه همین خیل زن میتونه که هم از ادمای برنا و هم از شوهر خودش فکتی حاملگی ش پنهون کنه و دریشان بو یکه پای کی پیشه حاملگی شوهرش در خانه بود که یعنی که در وقتی таваллуд кардан пешаваам надидаеша ха намедонам ирам метавонист дар ҳолати бина ки дар вақти ҳамхобагишон мумкин ҳамхобагишон дар оилаам он қадар хуб набудае ки масад частахо намерафтаан ки надидае ирам даказад мекунаа факти дига оли дар давомшай албатта ки дари кори решма ҳамаи одамои атрофиш одамои шиносош хеш таборо ҳама ҳайрон мешаванд ки чи гуна ӯ ҳомила доштанаша пинҳон кард ки мо надонистем яъне ки барои монда шавиш ё ин ки ягон тарзи хӯрок хӯрданш рафторуш 5 январи соли 2021 зан мефаҳма ки аллакай вақти таваллуд кардани тифл расидае ва дар ҳоҷатхонае ки аз хиди хона берн б дарҳавлӣ яъне ки дар дуруни хонане дар берн бдарҳавлӣ дар ҳамуҷа гудака таваллуд мекуна а баъдан ҳамин хели хатша нишон мета ки гуё ӯра ёфта боша а баъдан чӣ мешава аллакай мо шумо медонем акнун дариҷаш мегузарем барои фаҳмидан ва ҷавоб дар саволҳои чиба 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 дариа фақат ҳамин гуна савола яъне ки чи ба реш ма ин хел рафтор кард барои чӣ ӯ факти ҳомила доштанаша пинҳон кард барои чи гузошт ки кӯдак вафоткуна албатта ки ира ягон кас фаҳмонда наметонист фаҳмида наметонист боз да болои оне ки оилаи решма оилаи хеле ҳам хуб буданд ба ҳаму мерке ки дар у терратория зиндаги мекананд одамо яъне ки камбағал набуданд кам бизоат набуданд зиндагишон хуб мерафт حرم چ میکردند. از درباره ادنشنی های زن یعنی کی رشم و شووهر یعیکی رشما و ویژنو گب زنیم که چیگونا بدن آیا میتونه که ایسبب باشه، ای ادنشنی اوغاز می شود خیلی هم پیش وقتی که هر اینا ح سالی داشتند. بعد نیم سالی ادنشنیشان جوان به خونایی پدری دختر میآید برای از پدرش اجازت گرفتن برای برپو کردنی اویلا در نتیجه پدری او راضی می و او زندگی یک جایره آغاز میکنن بعد یک چند مو تویشان و سبی یک дхтарча мешаванд яъне ки ягон чиз шаҳодат аз он намедод ки одношенияи байни ин ду ҷавон безебае ки сабаби ин кор боша ва албатта ки хади занам дар ин муаммо ҷавоб намета ки барои чи ӯ кора кардагия а политсия бояд ки ира буфаҳма ку ва во ҳаракат мекунанд ки аз наздикони ӯо ягон маълумот бигиранд ки дар назди чашми политсия мераса д зан якеш бут хоҳари шавҳари дихтар аря дуюмаш боша гришма ҷияни аря ҳарди ин занҳо аря ва гришна бо зани дастгиршудагӣ яъне ки модари тифли мурдагӣ хеле ҳам наздик буданд албатта ки аз ҳамин хотир полисия ба хулосаи меёяд ки уво медонанд ягон чизера ки ба фоидаи полисия боша ҳамин хел аря ва гришнара ба атдел даъват мекунанд барои маълумот гирифтан دریچه فکر میکنی که خیلی خوب آنکه اوج نزدیک شد؟ نکی نه, نه. بو دریچه کرهای داشتند که از هر که از توجه ویدیو رو تماشا کردن ازیدن باتر. یعنی گفتم که چند بار حیران میشین. انک تماشا کنن که دلشی بو چیکار میشود؟ خیال میکرده که خیلی تمام. نه، تمام نیستو زی. خبری خیلی ها مهمه میخوام با شما برسانم که بسه 1000 500 روبل ту метони якта футболка на вибр якта ҷогер тожа на вибр ва якта дигар обов на вибр аба шарте ки кадоми размире ки мон набошад ва дар шумо туври бигирад ҳамаи ҳамин се чиз вибр мекуне ҳамаги нархи 3500 рубл барои шумо мо пешкаш мекунем тамоми каталога шумо дар болои экран дестен ва ҳамчунин дигар молҳои мора метавонед ки дар якум коментарияе ки слкаи бози акрепитчдагиа дастрас кунен дар еа канал метаон будроитамошо кунен ва ка куне даставка ба тамоми россия тоҷикистон ва узбекистон ва ҳамчунин дару коментарияе ки слка магазин мондагиа слка ҳасаки шумо метонед дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед агарааткарда бутонен ходи бо бозира фаромӯшнакдарақтпякааанаисфабарн токи бонусба дастбирендарақи якум попалинитон 24 июни соли 2021 ария ва гришна бояд ки ба полисейскии аделини мерафтанд лекин ба сабабҳои номаълум уо и кора намекунанд ки баъдан пулис маҷбур мешава ки худаш ба хонаи ӯво бирава уво дар хона набуданд а наздикон ва волидайни уно амбоша намедонистанд ки ин д зан куҷо шиданд ба гуфти ӯво субҳи ҳамин рӯз хонара тарк кардагиянд бо суханҳое ки мо бояд барои бозпурсӣ ба пулис равем лекин чи хеле ки мо шумо медонем дар назди пулис расидагӣ нестанд аз истифодаи вушкаҳои связи телефонӣ полисия муайян мекуна ҷойҳои охирон дар куҷо қарор доштани ӯора ҳамин хел ӯо муайян мекунанд ки охирон қадамҳои ӯо дар назди дарёи итикар қарор гирифтаги тақрибан 15 километр аз хонаи ӯо ва ба ғайразӣ дар камераи назорати хуб дида мешава ки ҳарди занҳо дар роҳи рафтестиян ки дар наздикии ҳамин дарёи итикарай ба ғайр ази полис аз хонаи аря як номаи миёва ки ӯ навиштагӣ буд ма ягон вақт намехостам ки ягон каса фиреб кунам ва ма намефаҳмидум ки чӣ гуна ноҳақ метона боша решма ма танҳо мехостам ки зиндагии ӯо бо шавҳараш хуб боша илтимос фарзанди мара нигоҳбин кунен ма ҳоло аз зиндагӣ сер нашудам лекин ма наметавонам таҳаммул кунам он фактера ки барои қатли кӯдак муҷозот шам илтимос мара бубахшен дариҷаш бо ҳайрон мешае причон дариҷа аря чӣ гуфтестаи ӯ чӣ гуна яъне ки чи хеле гуфтестае ки мара барои қатли кӯдак муҷозот кунан кӯдака и накаштае ку ин номаи ӯ ба мисли номаи ба назар мерасид ки одам пеш аз маргаш менависад ва пулисам ҳамин хел фикр мекунад дар натиҷа пулис бо ёри ва далазот тамоми территория ва дохили дарёи итикара ҷустуҷӯ мекунанд ки як рӯз баъди гум шуданашон ҷасади ин ду зана аз дохили дарё дарёфт мекунад яъне ки дар инҷа мо чӣ мефаҳмем аря ва гришна одамои наздики решма буданд ҷавоб дар муаммои медонистан одамои наздики ӯ ки будан ки дар ин муаммо дига кас ҷавоб надошт фактера медонистанд ё ки барои чӣ решма фарзандша пинҳон кард ҳомила дориша ва баъдан ӯра сабаб шид ки вафот кунанд а вақте ки фаҳмиданд ки модари кӯдак кияй ва модари кӯдака дастгир кардан ӯо тарс иданд ки барои вафот кардани кӯдак инорам гунаҳгор мекунанд ва хадшона ба қатл расонидан ки дар натиҷа мо дорем як ҷасад не се кас аз ҳамин хотир кор бозам пурпечутоб мешава чи хеле ки ма дар аввал гуфтум даҳшатнокиш боз тар мешава яъне ки бинен ки бо саволҳо пайдо мешава ки блин чи рух додаста дара чӣ гапай дар ҳаминҷа агар ки зан намефаҳмед ки кор аз ҳадди бад гузаштестае ва розӣ намешид барои ҷавоб додан дари муаммо мову шумо намефаҳмидем чӣ гап шидестае лекин хушбахтона виждонаш азобуш метаву мебина ки сабаби кори ӯ марги се нафар шид ҳамкорира бо мақомот оғоз мекуна яъне ки ӯ розӣ мешава фаҳмона ки барои чи ҳомила доштанша пинҳон кардае вақтҳои охир наздикҳои решма мефаҳманд ки ӯ вақти бештарша аз ин спас бо телефон мегузаронад ва ин сабаб дошт яъне ки дар ҳақиқатанам ӯ истифода мебурд аз фейсбук ҳамин хел дар аввали соли 2020ум решма дар фейсбук шинос мешава бо як ҷавон бо номи ананду дар аввал ба назари худи зан як перепискаи оддӣ бид бо он нигоҳ накарда ки албатта зани шавҳардор наметонад ки бо ким кадом марди дигар гап зана ваира кори оддӣ бига лекин боз ҳолат аз дидам ҷиддитар шидан мегира то чанде оҳиста оҳистаам хеле мешава ки дар рафти суҳбатшон камкам ошиқшидан мегира решма ба ананду албатта даринҷашам ҷолибиш онае ки адношенияи и бо ҳамроҳи шавҳари худиш бад набуд намешид бигем ки ё ки худшам намега ки шавҳарша аз шавҳараш розӣ набуд ё ин ки ӯра нағз намедид албатта вақтои зиёд шавҳар дар хона набуд ба кор мерафт ба дигар минтақаҳо лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда ҳамсояҳо решмара зани хеле ҳам хубу бовафо меномиданд албатта баъди фаҳмидане ки ӯ ҳамихел онлайн аднашени дора тамоми наздикҳои ӯра ба ҳайрат овард баъд якчанд муддати суҳбаташон ананду ба решма пешниҳод мекунад ки дар ҳамсоя қишлоқ вобихӯранд ва решма розӣ мешава и деҳаи варкало буд агар ки названияша хато накунам лекин дар и вақт дар бораи ба уҷа сафар карданаш шуш дарак меёба яъне ки проста дар бораи сафар не ҳамчунин медона ки занаш бо як ҷавон бо номи ананду суҳбат мекуна онлайни ки дар натиҷа албатта мо шумо медонем ки и ба як муноқишаи оилави хеле ҳам калон оварда мерасона бале байни уво ҷанг мешава ки дар натиҷа решма ваъда мета ки алоқаша бо ӯ ҷавон қатъ мекуна мард боша ба хотири дихтарчаи хурдшон занша мебахша баъдан решма бо ҳамроҳии шавҳараш дар ҳаму деҳаи худшон мемона лекин дар и вақт зан шавҳарша фреб кардагӣ буд решма телефони дуюм мехара ва ин телефонша аз шавҳараш пинҳон мекуна ва давом мета перепис каша бо ананду яъне ки решма бо ананду ҳами хел нақша мекашанд ки ба наздики аз шавҳараш гирехта ба назди ананду мерава ва бо ӯ зиндагиро оғоз мекунад таррафи таҳқиқоти перепискаи ӯ дар фейсбук полисия дарёфт мекуна я чанд ҳа0ор смс байни решмаву ананду ки дар ин саабшениё тасдиқи он буд ки дар аслам ӯо нақшаи гирехтан ва якҷоя зиндагӣ кардан доштанд лекин анак дар амиҷаш мефаҳмем сабаби онера ки барои чӣ решма ҳомила доштанша пинҳон кардае яъне ки барои и кора амалӣ кардан кӯдак халал мерасон ба решма яъне ки решма хёл мекард ки ананду яъне ки амун ҷавоне ки қатиш дар фейсбук гап мезана агарки ҳомила доштанша аз шавҳари худаш бифаҳма и ягон хе таъсири бад дар аднишени во мерасона наон фикр мекардк хайнашид ки ӯ фикр мекнак тки хамара дуст медошт абочбақатишудхо кард инкнамеонам ягон замарошка дар сари хдашта мехиаахфикрекн пинҳон кардани факти ҳомиладорӣ ҳам будки фикр мекард ки агарки ма ҳомиладорима пинҳон накунам ягон одамои атрофӣ будона мумкин через иё ананду мумкин дарак биёба аз ҳамин хотир аз одамои наздикшам пинҳон мекунад ҳатто аз шуш дачиво ӯ одам барош бақадр буд ҳатто аз зиндагишудаолодарҳаминҷа бисёримегаанда ҳамаша фаҳмидем фактшамин будае ки ҳомиладориша пинҳон карда ба хотири қати одами дигар зиндо кардан ё инки еа намефаҳме чӣ гапае ҳозир дариа агар кихе фикр кунем чи ба ӯ да зан хтша кштантакштхушакчокабутонаасарака буда палнит кненумуждат кунен яъне ки дар фикри пучи решма ҳами буд ки намехост ки ананду фаҳма он фактера ки занера ки ӯ дуст медора аз дига кас ҳомилашидагиа дар ҳолатии аз шавҳари хдш чи хелаку одамое ки агар ки любой одам любой зане ки агар ки хиёнат куна ба ӯ любовники навуш шавҳари хадша бад мекуна ман намехоҳумуш мақсади хелу хел каручам хели дар саря амхел фикр буд дар инҷа ҷои интереснагиш нав сар мешава ба он нигоҳ накарда ки тамоми кора хади решма гуфт ва ӯ дастгир карда шудагияе лекин бо полисия мехост ки барои кора бо хубтар фаҳмидан дапрос бигзаронанд бо ананду яъне ки ҳамун марде ки ба хотири ӯ ин зан фарзанди худша қурбонӣ кард лекин ӯра дарёфт карда наметонанд бо дариҷа қиниш сар мешавад нигокуненолатаакабаохиррасдатахатяби кудараина угадат кнен чгапа ҳаряк вақте ки ааввали видео угадат мекнен менависен даққаҳои видеора нависену предпаложенетона нависен баъдан ки фаҳмиден реалниша удалит накунен просачеснауа нигоҳ кунем беақлии зана ки да чиво ба одами ошиқшидаги ки ягон бор ба ӯ сӯҳбати телефонӣ накарда будае яъне ки видеовизов ё ин ки занги овозӣ накарда будае фақат текст фақат навиштагӣ бидиҳанд смс фақат тамом боз як хомии зана бугумтон ба ғайр аз он дар ҳаму профили ки ҳаму ҷавоне ки қатъи гап мезад ҷустуҷӯ мекунанд ягон суръат нест не суръати ананду нест ва реша қоил мешава ки ягон борранадидаянкошишидадармардк ягонбор надидаягонбор нашнавдаш ва бахотириҳаму аз шавари хддаеааафарандша қурбонкардаиафанаш зан якхел моҳотон дароза ақлотон чни бинитон дар и ҳолат ба назар мерасид ки соҳиби аккаунтера ки номаш ананду буд бо ин зани хиёнаткор қотил суҳбат мекард ёфта намешава лекин ин хел набуд соҳиби ура миёванд дар вақти таҳқиқот полиция муайян мекунад ки соҳиби ин аккаунти фейсбуки ҳаст аниқтараш ҳастанд аря ва гришна д зан якеш хоҳари шавҳараш ва диюмаш ҷияни ӯ ки хадшона ба қатл расониданд акнун фаҳмиден ки ӯо барои чӣ и хел рафтор карданд ва ӯо чи секрета медонистанд чесни гап занен конкретни ҳайрон шиденохе чес нафақат акнун гап мезанем дар бораи онеш ки чи хел полисия фаҳмид ки соҳиб аккаунт бо номи ананду идзанай иҷашам хеле ҳам осона яънеки пеша маргшон خدی زن زنو به نزدیک کشون قویل می گپا و سبب کشون همه خیلی می که می گم او تفتیش کنیم که چه خیلی می دونیم اریا شوهری بود میگم ما او تفتیش کنیم که چه خیل زنی با وفای وقتی که شوهرش با یگون جا می رو او او را خیانت میکنه یا اینکه نه نتیجه تفتیشاتی یا به همون حالتی می رو ختون بینین خیلی می شود чи гуна азир мешава албатта натиҷаи кори во сабаби марги кӯдак мешава ба он нигоҳ накарда ки дари кор ӯо гунаҳгор нестанд ҳоло ма баъдан мефаҳмонам лекин ӯо гуноҳ дар худшон ҳис мекунанд барои он хотир к ӯо сабаб шидан дарҳаин кор дар бораи худи зани дастгир кардашуда решма яъне ки модари кӯдаки вафот кардагӣ ӯ то айни замона дар интизори судай дар маҳбас яънеки аканчателни решенияи суд баровардагӣ нест пас судти агар ехел ҳисоб кунем ма барои чи гуфтам ки уво гунаҳгор нестанд ҳоло мефаҳмонм агар ехел ҳисоб кунем ва ё сабаб шиданд ки тифл мурд ва ҳамчунин сабаб шиданд ки хадчон мурдан ехел бигиремо лекин ма ехел ҳисоб мекунам ки навбарот и зан ва хиёнаткори и зан сабаби марги се нафар шид аря гришна ава фарзанди худи решма барои чӣ хотир ки дар ҷои ӯо метонистан любои одам бошад яъне ки ӯо хучон на санҷану мақсад дига мард мебуд кор азизан даҳшатноктар бадтар мешиданфи яъне ки ӯо сабаб шиданд ки ҳамин одам физичски хиёнат карда натонист фикри ақидатона дар комментария бинависен дар бораи хиди видео ваабше дар бораи падача яъне ки чи хел интерес на ҳамихели ҳолат ё ин ки ма диствителна зижати кунам каротки кунам бугумтон ва ҳамчунин дар бораи ин зан дар бораи д зане ки мурдан бинависен ки кадомиш праф бид кадомиш нипраф бид ки ҳақ бид ки ноҳақ бид чи хел бояд мешид чи хел намешид ва барои интересни буданатон одамоеки мегак кутоҳ карда бугуша ма ина ҳози ҳамин история тамошо кардани шумо ҳаловат бурден я бурден албатта ки кори ҳаловат бурдан неста бароеки дариҷо одамо мурдагиянд лекин ма аз ҷиҳати падача гуфтатаоааааааа карда гуфтатон метаонаоняаоааа кароча як зану мард буда зиндагишон хелеҳам хуб бд хоҳари шавҳарш мехоа ки ра бсанаки о хёнат мекна а шаварш ён к нева аккаунтилев мекушоянд зандаенависандзан ёекнаяонмардеонаандтанадеонаафашаадааатаадааонагиаудааатаадуеябаъд чи зана дарёфт мекнанд маҳкам мекнан ӯ ду одам ки изана санҷидаги бид хадшона дар дарё мепартоям барои он хотире ки меган ки мо гунагорем ки сабаб шидем ки аккаунт кушодему аккаунти фейкови бо изан хостем изана бисанҷем мо сабаб шидем ки фарзанди умурт а и хабар шид чизекиагуфтум а видеое ки мо шумо тамошо кардем расследования буд ки шумо ҳамчун криминалист иштирок карден кофтен шуриденазитон и рубрика чи хели рубрика плейлист дар болои экран будроин дигар плейлистором бинен подписася даича отписаса удалит удалит н карочама да хайр то видеоҳои оянда хабари хеле ҳам муҳима мехоҳам ба шумо бирасонам ки ба 3500 рубл ту метони якта футболка на вибр якта ҷокер тожа на вибр ва якта дигар обов на вибр ба шарте ки кадоми размире ки мол набоша ва дар шумо туври бигира ҳамаи ҳами се чиз вибр мекуне ҳамаги нархи 3500 рубл барои шумо мо пешкаш мекунем тамоми каталога шумо дар болои экран дестен ва ҳамчунин дигар молҳои мора метавонем ки дар якум комментария ки сылкаи бози закрепичидагие дастрас кунем дар телеграм канал метавонем будроин тамошо кунед ва заказ кунен даставка ба тамоми россия тоҷикистон ва узбекистон